Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Бародарои азиз, кадометон ки инстаграми мана доштен ё ин ки телеграми манда буден, и акси хоҳармон бибиоишара Дина Бегаи ман гузоштам, гуфтам ки беному нишон шудагай духтараки 13 сола хонагиёшон кофтесиянаш. Алҳамдулиллоҳи сари хабари хуш шунидем, ҳамин хоҳар пайдо шудай, соғ саломат, ҳама соз. Хай 13 сола хиёли кӯдакай. Соғ саломат, алҳамдулиллоҳ пайдо шуд. Бе ташвиш бародарои азиз, сурата метонен дар ки ҷои мондагиен гирен удалетиш кунен. Алло нигоҳбонтон. Бародарҷонои азиз, боз як хабари хуши дига дорам. Ин бародар Хушаев Ёрмад, ин бародарам мо дина история карда будем, дар телеграм ам партофта будем ва дар инстаграм онам партофта будем, бо дар ютуб ам сообщество да монда будем ша. Алҳамдулиллоҳ соғ саломат, ин бародарам пайдо шуд ки ҷои маззаш мегиреза. Ана хонагиёшо намедонистиян, акау додарошу хоҳарош намедонистиян, кофтан хай сусу мо да буромадан, мо эълон додем, история кардем. Соғ саломат, алҳамдулиллоҳ пайдо шуд. Дар кадом балнисаи хоб дай. Хулоса ҳама тенҷай. Ҳазор раҳмат барои дастгириётон. Аввалаш аллоҳи нозанин худаш, баъдан ин мо шумо сабаб мешавем ки ин бародару хоҳаро пайдо мешаванд. Хонагиёи амино хирсанд мешав, отову чоҳошона хирсанд мекунем. Ҳама ҳамун заҳматҳои шумо, ҳамун лайкҳои шумо сабаб шудагай ки видео паҳн шудагай, поделиться шудагаю ино пайдо шуданд. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, фитобочкаи мо ай диден. И адреси ҷомаи мо дар шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморскай. И фитобочкара наоварагем. Ҳоли хеле фитобочка ҳар ҷода нестай. Ин дар шаҳри Санкт-Петербургай, ҳамин навбуромадошай гуфту гӯпа, ҳама электронияй. Комфортняй да гуфтем гӯпа. Надрнаш. Кадомет ҳиҷома гирифтанем, биёем бародарои азиз, шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморский. Ним бародар ҳиҷомагир монай, доктор ними акай, доктор ай Москва варагем. Кадометон ки дар кора ҳиҷома биёем бародарои азиз. 24 саат кор мекунам, 24 саат. Кадометон баъд ай кор биромаданен ва мехоҳем ки мисол саат 1-2 шаб биёен, занг занен дар ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда. Биёем бародарои азиз. Ин эҷа чирам дорем. خب هم نمودی دورور هم داریم، کتاب قرآن، جای نماز، تسبیح همش هسته. بعد کی جان چی داخل میشه و در هجومه رمضان؟ فیتابوچکا مساج، واکوم مساج، اپارات مساج، با چی؟ با خونگیری خودشه. بعد خونگیری همش آبشی 2000. آبشی 2000 همش. اینا. آبشی همش 2000. اینا بو مساج داریم. اگر خید مثال آدم کی گفت فیتابوچکا میگیرم تمام. فیتابوچکاش 500 روبل فیتابوچکا. مساج کنیم، اگه یکم ازور. مساج و واکوم مساج و اینی باشگاه 1000 روبل. اینا برادرها. اینا این بچه نه اومده ایجام میگیره چی؟ داوید یوم. داوید یوم دستی. چی گفتن این نسبت همی کارخانه ما؟ گفتنیم که بسیار فکر خوب کرده. خیلی هیجام میگیری؟ علاقه ما را دیلو خواسته سکم میگو. تمام. این ای برادر هم بگه هیجام میگیرسته. مرحمت کنید بیاین برادران.